Сергей Миронов норозигии худро баён кард, онче ки мо русҳоро оккупант меҳисобем. Таджикистан, город Бахтар. Там есть средняя общеобразовательная школа с углубленным изучением отдельных предметов имени Михаила Васильевича Ломоносова. Там есть такой предмет «История таджикского народа» для 5-9 классов. Еще раз, этот учебник издан за наши с вами деньги. Так вот, там, например, такая тема. Тема 4. Конец российской оккупации Средней Азии. Российская оккупация Средней Азии заканчивается. Тема 5. Ситуация в Центральной Азии после российской оккупации. Кто-то за это ответит? Еще раз, это за наши деньги издаются такие учебники, по которым, да, там учатся дети... Ой, дебил! ин беақли Сергей Миронов раиси ҳизб мебошад ба ном «Справедливая Россия за правду», а когда правду преподают в школах, а ему это не нравится. онче ки шумо бо миллати мо карден, Бухоро ин маркази миллати тоҷик буд, бомбоборон карден, хуни ин миллатро резонден, миллионҳо ин миллат гурӯза шуда рафтан, то Покистон рафта расидан ва хати ин миллатро иваз карден, шаҳрҳои ин миллатро гирифта ба дигарон супориден. ин хиёнате ки карден шумо ба ин миллат, агар шумо фаромӯш карда бошед, мо фаромӯш накардем, ҳеҷ гоҳ фаромӯш нахоҳем кард. хулоса ин рӯзҳо буданд ки ба Осиёи Миёна бо силоҳ даромданд, хуни ин мардуми ин минтақаро резонданд ва душмани асосии мо инҳо буданд ки то ҳол нигоҳ мекунӣ намемонанд ки мо давлати пешрафта шавем. лекин алҳамдулиллоҳ ки аз эҳтилоли ин рӯзҳо халос шудем ва бояд мо бо давлатҳои ҳамсоя робити худ пайдо кунем ва давлати худро пеш барем. нигоҳ мекунем ба Европа, чанд миллат, чанд давлат бо худ Евросоюз чӣ қадар давлати пешрафта шуданд бо сабабе ки бо ҳамсоягии худ муомилаи хуб доштанд, робитаи хуб доштанд. ин рӯзҳо бошанд моро тақсиму пароканда карданд ва намегузоранд ки мо якҷо шавем, байни мо душманию ҷанг меандозанд. барои ҳамин мардум душмани худро шиносем. ва дигаре ки баъзе тоҷикҳо дар видео ки дар пешина кардам хеле қавмигарӣ карданд, зиддӣ карданд, мегӯянд Эрон ҳамзабони мо ҳаст, ҳаммиллати мо ҳаст. дуруст аст, бо мардуми Эрон мо бояд робита пайдо кунем, валекин на бо ҳукумати Эрон. ҳукумати Эрон як мазҳабӣ ҳаст, як радикалӣ экстремистӣ ҳаст, як ҷангҷӯ мебошад. ва агар шумо ин қадар миллати худро дӯст дорем, ғами миллатро хӯрем, чаро мо дар назар намегирем ки дар Ӯзбекистон чанд қадар одати бисёр миллати тоҷик мебошад? чаро мо инҳоро фикр намекунем? ва тоҷикҳои Тоҷикистон ва Ӯзбекистонро якҷо кунӣ камтар аз Афғонистон мебошад ки дар Афғонистон тақрибан 20 миллион миллати тоҷик мавҷуд ҳаст. чаро мо аз онҳо фикр намекунем? чаро мо бо онҳо робита пайдо намекунем? агар шумо миллати худро дӯст доред, бояд фикр кунед ки ба чӣ ҳол гирифторанд миллати тоҷик дар Афғонистон ва дар Ӯзбекистон. ҳамин ҳукумати Эрон бо 2 сум пул омад, ҳама чизро фаромӯш кардану ҳукумати Эрон ба шумо дӯст шуд. ин мардуми миллати бародарони тоҷике ки дар Ӯзбекистону Афғонистон ҳастанд, инҳо чи дар Қирғизистон ҳам ҳастанд? инҳо аз хотири шумо баромад? ин қавмигаро як чиз монед. аввалаш ин ки мо мусулмон ҳастем, дар як мазҳаб ҳастем, мо бояд бо ҳамсоягон робитаи хуб пайдо кунем. чӣ тавре ки гуфтам, нигоҳ кунед ба Европа чӣ қадар бо худ робитаи хуб доранд, давлати пешрафта шуданд. мо ҳам бояд дар ин Осиёи Миёна одатҳомо як, диномо як, мазҳабомо як аст. бояд робита пайдо кунем. ва қисм ӯзбекҳо дар Тоҷикистон зиндагӣ доранд, тоҷикҳо дар Ӯзбекистону Афғонистон зиндагӣ доранд. мо бояд гӯем ки аввал мо мусулмон ҳастем, баъд миллати худро зикр кунем. чихен ки Расули Акрам ҳам гуфтанд, ин миллатгароӣ, ин як бӯи бадбӯ ҳаст ки ин як ишораи ҷоҳилӣ мебиёяд. мо аз ин ҷоҳилӣ бояд худро дур кунем. дӯстон ва ҳамватанон, душмани худро шиносен ва дӯсти худро шиносен. шуморо ба худо меспорам. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.